Омадӣ, хуш омадӣ, баҳор. Беандоза пазмонат шуда будам. Медонам, ба рӯи рангпаридаю хаста гаштам таровати тоза мебахшӣ, рухсораҳоямро арғувонӣ, ҷонамро ҳаловат медиҳӣ. Биё, биё, то ман бароят фасли гулрезу гулбез, таронаи замони сулҳу якпорчагиву якдигарфаҳмиро тараннум намоям. Фасли гулбӯю гулпӯш, биё, ба қурбоният фотиҳа хонаму ба фарзандони солими равшанзамират умри саъдиёна, фаросати баланди инсонӣ орзу кунам. Баҳор, биё, то кишоварзат замин ронад, файз ҷӯяд, ризқу рӯзиашро фаровон намояд, аз файзу баракатат файз барад. Медонам, ту ҳастӣ, ки хастагиҳои фасли қаҳратуни зимистонро бартараф мекунию қалби дардмандонро қуввати тоза мебахшӣ. Меҳру муҳаббатро нисбат ба ватан, модар, бародар, ба фариштагони хубрӯят зиёд менамоӣ. Баҳор, ту омадӣ, замини сардгаштаро нарм мегардонӣ, олами растаниҳоро нумӯ мебахшӣ, садои булбулони гуногунлаҳнро ба гӯш мерасонӣ, аз ҳафт ранги мавҷудот 70 гул меофарӣ, домонатро аз гулҳои ранга чакандӯзӣ мекунӣ, аз хурӯши шаршараҳои ҷонбахшат тамоми олами зинда лаззат мебарад, замини лабташнаро ҷон мебахшӣ, тухми ба хок афтодаро месабзонӣ. Баҳори пурфайзу баракатам, биё, дар қадамат бимирам. Биё, бо умри дароз ба мулки тоҷикони бахтиёр. Хуш омадӣ, баҳор.